қиссаи бизнеси ман. Бисёри зануда интереснияги чӣ хел ман обидашоба дар бозори Корвон ном бировардам, шинохта кардам. Активни будани ман дар соҳаи савдо ҳамаш аз кӯдаким сар шида. Аз кӯдаким бо шавҳар кардан ман ҳамроҳи падару модарам дар ноҳияи Ҳамадонӣ мо зиндагӣ мекардем. Ҳамҷамон савдо кардагӣ чӣ қадар шустир будем. Ман шавҳар мекунам ба душанбе меоям. Дар хона нишаста савдо мекардам. Материал меовардам, мефурӯхтам аз Корвон. Детский формачо меовардам, попшии занона меовардам, савдо мекардам. Баъде ки кӯдаком калонтар шуданд ва садик додамшон, худам боша бозори Корвон кор бурам. Тарафи пажарка Корвонда попшии занона мефурӯхтам. Магазин, туфли, шлопкаи занона савдо мекардам. Бизнеси ман аз 5000 сомон сар кардагием, 5000-ам қарз кардагием. Бизнес ҳама вақт пастӣ баландӣ дорад. Дара бовар мекунед ҳамин бизнеси ман хелштагияки полностью сӯхтагия борам. Ки даёд дорад ки бозори Корвон соли 2012 сӯхта буд. Анаму сол духтаро бори ман ҳамаш сӯхтагӣ буд. Рӯ афтода шидаму баъди ҳамин сӯхтор дигар дар хона нишастам, кор накардам, яки хонада духтаро савдо мекардам. Баъди чанд сол боз бозори Корвон корда бурам. Баъди димбора буромаданам духтаро Корвон боз тарафи пажарнӣ курта мефурӯхтам. Хеле коромон хушрӯ буд, савдо хушрӯ буд, пешравиё буд. Чен духтарои хеле ёрдам. Аввалда надоштам, худам кор мекардам. Ҳои майда доштам, садик мактаб равон мекардам, саҳар кор мерафтам, боз бега хона меомадам. Корбори хона ҳанами хел чанд сол кор кардам духтаро. Баъд ёрдамчӣ гирифтам. Духтаро ба ҳаматон гуфтанем ки бизнес ҳама вақт ба зинаи баланд намерад. Чанд бор дар ин бизнес ман пешбоӣ хӯрдагием. Пешбо хӯрдам, баъд ба ин қуллаи баланд расидагием ман. Қисми дуюмиштам ман шуморо мегӯям чӣ хел ман тонистам дар бозори Корвон ёбидашоба бардорам. Дар қисми дуюм духтаро ман шуморо мегӯям чӣ қадар дар бизнес боз душманон мара ғам додагия, чӣ қадар пасти баландиро ман дидагием. Барои қисми дуюм биромадан комментария, лайка зиёд мекунед. Мушкили доғи рӯ доред, хушки рӯ доред, дар рӯтон танали намешина, рӯтон доғи рӯ дора, проблема дора рӯтон. Ана проблемаи шуморо ман ёфтам духтари бонувони. Серияи Роял тамоми мушкилаи рӯро нобуд мекунад. Дар ин серия духтаро ҳамаи намуди креми рӯ ҳастад. Уход пенка духтаро барои рӯро шудан, рӯро мулоим кардан, хушрӯ кардан, собуна истифода намебаред, анам пенкаро истифода мебаред, хушрӯ мекунад. Тамоми мелки намуди тананиро аз рӯ тоза кардан мешавад, рӯро мулоим хушрӯ мекунад. Кремаш рӯзона рӯро хеле гуфтам доғи рӯро, хушкии рӯро мегирад, ягон проблеми рӯтон бошад тоза мекунад, сафед мекунад. Ана креми шабонаш, шабани духтаро иша рӯз кардед, иша шабона мекунад. Пачи барои таги чашм, сиёҳи таги чашма мегирад, ҳам хастагии таги чашма мегирад. Ана ин кремаи духтаро барои ҷинҷи таги чашмотона мегирад. Ира ҳар рӯза истифода мекунед. Сиворотка духтаро валира рӯтон да мекунед, рӯтон ва баъд макияжтон хушрӯ мешинад. Ира пеши макияж дар рӯтон мекунед. Серия Роял духтаро анами наборай ҳамаира ман истифода бурдагим, результат шидагим. Духтаро шуморо тавсия метавам. Аз компания Фебелик шумо ира духтаро дархост мекунем. Команда ёбидашоб регистрация мешавед. Анами набора шумо заказ мекунем. 20% шумо арзон мия. ҳам балтон ҷамъ мешава, ҳам маош мегирем. Биёед духтаро як ҷоя кор мекунем дар команда ёбидашоб Фебелик. Серияи Роял барои тозагии рӯи ҳар як бону. Алейкум бонувони азиз, имрӯз ман вохӯрӣ бо Моҳира Раҷабова, менеҷери ман дар Фебелик, яке аз беҳтарин бонувони тоҷик муваффақ шуда дар Фебелик, апаи Саида Раҷабова, блогери беҳтарин. Хеле ҳамсӯҳбат шудем дар бораи кор, дар бораи кори Фебелик. Хеле барои худам суханои беҳтарин маро фаҳмонданд. Духтаро дар группаи ман нависонед, командаи мода мо шуморо роҳи осони корро мефаҳмонем. Шуморо дастгирӣ мекунем. Духтаро дар команда ёбидашоб роҳи осони корро меомӯзем. Тӯҳфаҳои беҳтарин дорем. Духтаро маоши хуб мегирем. Нависонед духтаро.